ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарон ва хоҳароне ки моро дар шабакаи Корвони Умр пайгирӣ мекунед. Худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад. Баъзан дар намози ҷумъа имомҳо дар бораи азоби қабр амри маъруф мекунанд. Аз ин амри маъруф шахсоне дарк карда тарсанд, аммо ҳаст шахсоне ки асло бовар надоранд, гӯё ки инҳо ҳама афсона бошад ва онҳо намиранда бошанд. Масалан, вақте шахсе аз дунё гузарад, ӯро дар қабр гузорем, ба назди ӯ ду фариштаре меояд. Масалан, вақте шахсе ки аз дунё гузарад, ӯро дар қабр мегузорем, ба назди ӯ ду фариштае меояд ки ин ҳардуро мо хуб медонем, мешносем, яъне номҳои инҳо Мункар ва Накир. Аллоҳ ин ҳарду фариштаро чунон сохтааст ки шахсияте бинад метарсад, чунон ба ҳайбатанд. Аввалин пурсиши ин ду фаришта аз мурда ҳамин аст: худоят кист? Динат чист? Китобат чист? Ва ҳамин гуна саволҳоро аз майит мепурсанд. Ҳамин тавр як мард дар рӯзи ҷумъа вақте ин мавзӯъро мешунавад, бовар намекунад ва ба худ мегӯяд: ман инро бисанҷам, то ҳамин тавр дурӯғ будани ин суханҳоро исбот кунам. Интизори шахсе мешавад ки то аз дунё гузарад. Аз байн муддате мегузарад, як марде аз ҳамон деҳа аз дунё мегузарад. Ҳамин тавр ин мард ба қабристон рафта қабре ки канда буданд, ба лаҳад камера мегузорад, то ки дурӯғ будани ин суханҳоро бояд исбот кунад. Баъдан ба хона бармегардад ва бо ҳамроҳи ҳама дар қабристон рафта маросими дафни майитро иштирок мекунад. Ва як бори дигар назар ба ҳамон камераи мондааш мекунад. Вақте онҳо қабрро мепӯшонанд, ба хона бармегарданд, аз байн чанд муддате мегузарад, ин мард мераваду қабрро боз мекунад. Вақте бинад ки ҳамон камерае гузошта буд, чунон сӯхтааст, оташ гирифтааст, ба сардии зимистон нигоҳ накарда. Албатта, худованд ба ҳар кор қодиру тавоно ҳаст. ҳаст шахсоне ки маргро фаромӯш карданд, ҳаст шахсоне ки мегӯяд дил соф бошаду халос, аммо намедонад ки дар қабр моро чӣ интизор аст. дӯстони азиз, ҳар нақл, ҳар суханҳое ки мо мекунем, албатта инҳо воқеаҳои ҳаётӣ ҳастанд, мешунавем, баъдан ба шумо мерасонем. худованд аз ҳамаи мову шумо розӣ бошад.